дар 28 соли умрум ягон одамеро надидам, ки бага ҳамин хӯрокама дӯст намедорам. Агар ки туям дар қатори ҳамо дӯст медоштагиё бошӣ, тамошо кунда бошам ин видеоро, ки ёд бигирӣ. Барои тайёр кардани ин хӯрок гандум, нахуд, лӯбиёи сурх як косаи гирифта як шабона тар мекунем. Баъд гӯшти калла, поча ёки шикама мегирем. 15-18 литр об ва пиёз, намак дар кор мешавад. Ман ки пешакӣ тар накарда будам, барои ҳамо азоб кашидам. Ай сар то бегаҳ ҷӯшондум, шада пеши плита истодам. Почаву шикамара ман алоҳида аввал ҷӯшондум 10-15 минут, барое ки чирку буш буравад. Ҳама маҳсулотро меандозему, меҷӯшонем. Баъд намак мекунем, як қошуқ барои соус шиданаш, як қошуқ барои шур шиданаш, ана баъд мечашем. Вақте ки ман хӯрок тайёр кардана сар карда будам, рӯшан буд. Ина торик шида, ман ҳолиям тамом накардам. пиёза пӯст мекунем, реза мекунем, меандозем дар дег. устухонора мебурорем ай дегу, майда реза карда меандозем. Агар хоҳиш дошта бошед, метавонед ки мурчи сиёҳ ва лавровый лист андозем барои хушмазза шиданаш. баъде ки ҳама чиро реза карда андохтем, сарпӯши дега маҳкам мекунему 30-40 дақиқаи дига меҷӯшонем. Камтар зелен реза мекунем. Агар пиёзи сурх дошта бошед, пиёзи сурхам тунукак реза карда камтарак уксус андозем, беҳад бамазза мешавад. бинен чӣ хел хушрӯ, мулоим, пухта, ширадор шида. Анам хе дар косаҳо мебардорему, подавать мекунем. нӯши ҷон.